салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, беҳад миннатдорам ки шумо бисёр дар бораи ширкати Атоми менависед, маҳсулотша фаҳмидание, чашидание бигем. Дӯстони азиз, бисёртар мода занакое менависанд ки алака аз 35 болоянд ва мехоҳанд ки ҳамеша равошу хушрӯтар тоза косметикае ки хушрӯ мекунӣ, косметикаи уходова бигиранд. ва духтарако, касоне ки мехоҳен ҳамин косметикаро гирен, агар шумо регистратсия шавед, шумо то ҳамин боро арзонтар меғалтам. ва касоне ки мехоҳед қатъи мо ҳамкорӣ кунед дар ширкати Атоми ки имрӯз пагаҳ намояндагиш дар Тоҷикистон мешавад, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрана, рақамҳои мо, яъне группаи ма худмонем, ҳама каса ҳама кора мефаҳмонем. ва группаи мо хеле нест ки маҷбур кунанд ки ҳозир харид ки имрӯз харид ки пагаҳ то охири моҳ хеле нест, барои ки шумо медонед ки 6 моҳда шумо ихтиёр доред ки харид кунед. 6 моҳда як бор харид мекунед. балотон дар иҷа намесӯза, аз ваниҳо намеғалте, ҳар вақте ки хосте кор намекунед, боне ки давоми 6 моҳда як бор бояд ягон чи хотя бы я зудная паста бихарем. ва дӯстони азиз, хеле ки гуфтум рақамҳо дар рӯи экрана, муфассал метонен рақамҳоамонда бинависе, оиди кор бифаҳмонем, ойли кош беҳад нағза. дӯстони азиз, марам ойли коша бигем ки якум бор наличка ки мегирам, баъд шумода мегум нишон чӣ. ҳозирашта ойлико дар кабинети ма гузаштагиянд, ана чихеле ки пеш дар дигар ширкатҳо дар кабинетошон мегузаштанд, мисол метавонистӣ ки харид кунӣ ки неки дар ин ширкат ҳама хел сохта шудагия ки ширкат мехоҳад ки ту пула бигирӣ, лаззати пула бифаҳмӣ ки ту меҳнат кардӣ пул бигирӣ. мисол ханест ки ҳамун пуле ки дар ту мегузарад, ту бояд харид кунӣ. харид карда намешавад, бояд бигирӣ. ана дӯстони азиз, дар бораи пул отдельно видео мешавад ба қариби имрӯз пагаҳ. ана некин дар бораи магазина мози отдельно видео мекунам. ҳозирашта фақат гуфтаним духтаро дер накунед, пока намояндаги мода кушода шидестай, шумо яке аз аввалинҳо меше. марҳамат, дар Москва, дар любой ҷо, дар Европа, дар ҳама ҷо ин ширкат кор мекунад, доставка дар ҳама ҷо дора. касе як ҷоя бинависен, ҳатман ҳамкорӣ мекунем, пушаймон намешед. дӯстони азиз, салому алейкум. 22 марта ирӯз дина ден рождени ҷанум буд. ирӯз ден рождени янгам. ирӯза ки қолин мешӯем, нақшада ҳозир ягон ҷо рафтан нест, но гуфтагиям ки чӣ мешавад, кадом лидерои премиум медиҳанд вохӯрдан дар кор. а так нақшада ягон ҷо рафтан нест, қолин нашудан дар кор. ол мега чанд рӯз ман ҳама қолиноро якрӯзӣ мешумда, ихена як рӯз да чанд та мешум, якчанд мефушум, тамом уже. бор рӯз дига мумкин ӯ бо баъди 2 рӯз намехеда. тамошобино, ман ҳеҷ вақт фикр намекардам ки фериам фалшивӣ мешавад. бовар мекунед дар рӯё хазуки дар пакеташон фери буд, чандта пакетое ки дар дасти ман мисол айшиносон гуфтан ай моро бигиб, айнаам хеле чизо доштанд, фериёшон гӯйнам овай ягон вақт фери ихе набуд. мо гуфтем чӯтара шуд, ту нигоҳ кунем фери вообще инхе ов баре ина чи хеле фери капелька мерезада, хеле не. И медонед слаймай фериёи рӯё хазуки интересно, и чанд мошай кадом ширкат боша. QR-код дора, вообще кор намекунад. духтаро қолиноро шуштем, ина бине. ҷора бояд фармоз фобел кунад та омадани дадашки ҷанги бузурги ватанӣ моро интизор аст. қатъи уҷоҳо. не ки мо вали лаҳзаи охиронаш дад дорем, ки дар лаҳзаи охирон чӣ кунем, побил кунем. ой ҳаво ирӯз гарма ки хушрӯвак. боз чӣ хеле пеш боз бурем ба тропинке. боз иҷа ҷои хунука кофтаги тхдда кӯси биё чӯкади она миёй пеши ма. косаи боз хоб холияя
неки саҳарашон як тавақ устуғонро иш када буд, як тавақ. Не ту гишна дамона нести 100%. Купё. О, дори. Дастате. Ҳамаро кушти, ҳамаро пережит кади ту боз. Буту мурдону ту расида. Яй чӣ. Пишакам мурд рафт, сагам барсикам неки ту ҷону сах будай. Саг. Чӣ гап аз зиндагӣ ягон проблема дори? Зиндагӣ скучная да занҷи. Да, понимаю. Чӣ мехоҳӣ хеле качисти дастута? Барсик. Берун мефурад, а? Мой духтара маҳкам кадагим берун мефураша. Барсик. Мара нигоҳ бор. Барсик. Ягон шаб ҳуй мекунам пура. Ҳамсоёра. Девона кубиё. Фаҳмиди? Ягон шаб матра ҳуй мекунам. Я барбарша девона кубиё кадамиш дарвоза надора. Сазои шумо ҳамин бугу. Ана. Ана инҷа да боша пишаки баъдай ки ҳозиро мушора так гирифта дурвардистай. Да берун ба ҷои бихӯра. Як кас гуфта ки хонаи шумо мири живот мехай. Дӯстон нав хонаи мо озод шуд. Дар хонаи мо моҳӣ буд, мурғовӣ буд, барача буд. Бо намедонам чиҳои дига буд. На мо ай ҳамаш оста избавиться шудем. Моҳиёро дар амакиш додем. Барачаро намедонам куҷо кардем. Уткуҳоро куштем. Мурғовӣ буд. Бисёр чӣ буд. Ман ай ҳамаи ҳамёят халос шудистам. Барои ки ино меоран нигоҳ намекунанд. Вай моҳиро тоза кардан дар кор, аквариума. Вай сага авқот додан дар кор. Пишака хай бечора худаш ҳозир ёфтестай, хӯрдестай. Не ки мурғовиву балову баттара бояд ки нигоҳ кунӣ. Хай не ки худшон ба ходи худшон. Чӣ хӯрдеси пишак? Влоги животнишин. Пишак балоо ай пишаки якумгимон пишаки пародисти буд. Сиёҳру сиёҳ буд номаш. Вообще фақат дар хонаи он буд. Ана ин пишак берун мера муш меқапа. ҷора агар қобил накунад фаромарз ӯро интизор аст ҷанги бузурги ватанӣ. Тамошобинои инҷа абети мо баъди корбори хона яхмусаки роҳатаки ҷон. Ана абед вообще-то ролтон буд. Бо Дилафрӯз пул дод, спонсори мо Дилафрӯзай. Рафтан чӣ овардан? Сета худоговардена тарсгоҳ тагарила. Хӯрдем. Вале бо коромон давом дора уборкуҳо. Акия одамо меган ки реклама мекунӣ хӯрдантона. Метоне реклама кунӣ. Ҳар касам реклама карда наметона. Ин видео рӯзи Рамазон меброя. Не ки уже чӣ ай? 22 май рӯз. 22 май. Ҳамин рӯз мо бояд шаб хезем. Аморе ба ҳамин рӯзтон мехрен нанависем бо мулои замонавӣ. То чам монтаж мена худиш пага меша. Дӯстони азиз, уже 2 рӯз шуд падрият замин меҷунбам. Дина соати 9 буд, ҷунбида буд. Ҳамахе ирӯз соати 1. ирӯз Дина ҳам хастах ҷунбид ки яха листро ҷаранг доранд. Хай моза ҳавлидем қавай нестай. Неки ҳама да сексиҳо фуромадиянд. Ана ҳози хе сахт нав ҷунбида. Бисёр вақт ҷунбида. Где-то як 30 секунд ҳамха ҷунбид. 5 бал. Дина 7 ҳамин интернет нишон додак. Хулоса инак махестам фармарз давидай боло омад. Дар 2 метр оча замин ҷунбида. Фаҳмидам намехезем. Гуфтам не кӯдакора намехезонем. Бахайр боша аки замин ҷунбӣ. Акия бура овқотамона овқота қариб тайёр карда будам. Барои саҳари хӯрак озӣ ба ака обрат наравам гиронус кунам. Гуфтам седа будилинг монда ки седа мехезем гуфта будам. Новобаста айвай ки Дилафрӯз постоянно видео мекунад туда сюда. Яки единственный одамай дар ҳамин хона ки сари вақт намозаша мехона. На ҳар дафъа ҳамира алиш мекунам. Меравам менависам, мепурсам. Интернет ай да кас мепурса алиш мекунам.
ана чи тайёр мекунам тари то мебини дар дарзадагия то дар болои столи дастёркунӣ бо сари хестам қади чизош ҷой набузош мондаги ҳар дафъаям хеле ихе ки рамазонда имина не бе рамазонам ами чанд қад шид не ки ягон ҷои дига брава изо мекаша намерем ягон ҷо вақти намозхонӣ намехона оҷода дига ҷо бухем барои изо мекаша